устоди муҳтарам Тоиқ Файзович, хуш омадед ба ин даргоҳи мо ва имрӯз мо аз шумо бисёр маълумотҳо оиди таърихи ихтисос, таърихи донишгоҳ шунидаем. Якум савол, устод, чӣ сабаб шуд ки шумо ин донишгоҳро интихоб кардед вақти дохил шудан ба донишгоҳ? Сабаби асосӣ азбаски мо дар шаҳри Душанбе таҳсил кардагӣ ҳамун вақтҳо сохтмон дар дараҷаи олӣ буд ва сохтмон пурҷӯш, сохтмонои нав буд. Ҳамун сохтмон маъқул буд. Баъд сабаби дуюмаш ҳамин ки акаи калонии мо Маҳмуд Файзиевич якумин дар оилаи мо ки донишгоҳи донишкадаи политехникӣ ба дохил шуда буданд ва мо фахр мекардем ки акамон ҳамунҷа мехонанд, моям мехостем ки ҳамин донишҷӯи ҳамин донишгоҳ шавем ё донишкадаи политехникӣ шавем. Бо маслиҳати акумон мо ҳамин маъқул буду ҳамин ихтисосе интихоб кардем. ҳамун вақт сета имтиҳон меспориданд, ҳисоб кардем. Вай аз ҳамун рӯзо ман фахр мекунам ки ҳамин ихтисоси сохтмона интихоб кардам. Зиёда аз 45 сол аст ки ман ҳамчун муаллим, дотсент, мудири кафедра дар ҳамин донишгоҳ кор мекунам. Ташаккури зиёд устод. Саволи навбатӣ оиди лаҳзаҳое ки шумо даври ҷавонӣ, даври донишҷӯиро гузарондед ва якум савол, кадом устодони худро шумо дар хотир доред ва бо кадом сабаб? ҳама устодоне ки мо ба дарс додагӣ ҳастанд аз ҳамин фанҳои ҳисоб кардем математика, физикаю то фанҳои ихтисос одамои ба таҷрибадору бузург буданд. Ман гуфтани ҳастам ки ман таҳсили худама ба забони русии урупаи беба гузаштагӣ. Аз математика мо ба Планида Александра Максимовна дарс медоданд. Дарсҳои амалия Назари Зоҳидович мегузаштанд. Аз химия, аз нисбат ба ихтисос Наим Холичи Ёхубов дарс додагӣ, лекция гузаштагӣ мо ба аз строительная механика Лилия Владимировна Кажаринова, теория упругости Дмитрий Веселовский, деревянные конструкции Мила Павловна Веселовская. Чудо мо фахр мекунем ки аз ҳамин хело одамои бо таҷриба бузург мо дарс омӯхтем. Ташаккур зиёд. Албатта баробари устодон дар давоми 5 соли хондан ҳар як шахс хусусан дар ҳамун даври ҷавонӣ лаҳзаҳое ки бо ҳамкурсон гузаронданд дар хотир албатта доранд. Дар бораи ҳамкурсиҳои худатон ки то ҳоло шумо онҳоро фаромӯш намекунед, ба кадом сабаб якчанд сухан мегуфтед? Ман фикр мекунам ки вақтҳои таҳсил, вақтҳои студентӣ ҳама вақтҳои тиллогӣ ҳастанд. барои чӣ? Барои он ки ҳисоб кардем ҳамун камаш ба як моҳ аввалои сентябр мо тасаввур кунем пахтачӣ мерафт.
این اصلا همون وقتایی که استودنتو نزدیک با یکدیگرشون میشناسن وقتی توی چیز من بعدی تمام کردن یکم کورس دوم کورس ما تجربه آموزی تصور تمیز استثماری بگرفتیم سه رو می‌بودیم استودنتský stроительный отряд بعد در همونجا کار و تحصیل کنن اما بخیرم وقتی فراموش نشونده شنوشوید اما وقت بود سلام باشه اکنون اگر بگوییم که حاصل مهنت استاد یکی استادان انیخترش این دانشجوی متخصص دانشجوی جوان و چرا که میدونیم 5 برابر نیست دانشجویان هر خیلی نشون و البته در ساحه های گوناگون مملکت شاگردان شما فعالیت میبرند کلام اونها رو شما حاضر امروز من با قفا نگاه کرده گفته باید که به خاطر می آوردید و در مورد آنها یک چیز میگفتید شاگردایی که دانشجوی ما خصوصی ما تمام کردگی بسیار هستند من طول 45 سال گذشت در همین فاکولته در کاتدر گیودزی مهندسی کار میکنم شاگردا بسیار هستند حاضر اگر ما حاضر زمان بگیم من یکی از اون رو اون معرف بود به یک موبینی وزیر ساختمان بگیم چی بگم رئیس کمیته یک موبینی کمیته ساختمان و معماری هستم و یا من دست پروری خودمون معلم خودمون بودن من همه زمینه‌های ساختیم ساختمان رو در سیریه همجا گذاشته بود من یکی از نماینده‌های اون کس هستم خیلی بسیار هستم من دیگر شعبه باید کار میکنم من دقیقا استاد محترم شماره اونو تا اون درجه بسیارن که شما کدامشان گفتن این همچنان انسان خوشبخت هستید راستش اگه بگیم سوال نوبتی جوانی باید کار دیگر کمات یک جور میرود جوانی با محبت گفتگی چیز وابستگی دارد بار اول شما کی یکون کس دوست داشتید و در فعالیت شما محبت چی رو بازید سوال بسیار مرکب دادید ما بسیار کارهای کردیم التماس استاد محترم همون فن شما نامش گیودزی مهندسی همه میدونن که در ساختمان به این فن به اسباب‌های این فن یگان ساختمان رو درست ساختن ممکن نیست لیکن نسبتا با تأمینات کادرها در کاتدر گفتنی باشه در کاتدر تو با نزدیکی خودتون یگانه نامزدی فن‌های تکنیکی بودید استودوی قابلیت ما بسیار داریم در کاتدر من با شرافتی که حاضر وقتی خودمون پیدا شد سریعت های نو پیدا شد نسبت به سرخودمون در قده خودمون دانشگاه خودمون من فکر میکنم که وای زحمت هایی که معلم های یاش کشته استودن بر تجربه بسیار دارن در استثمار نسبت به متدیکی درسی من فکر میکنم که من همین سریعت های نو استفاده برده به نزدیکی بخیرم همه معلم های جوان کوشش میکنن که
сатҳи дониши худашона, сатҳи илмии худашона баланд кунанд, яъне ақаллан рисолаи номзадишона дар ҳамин советҳое ки ҳозир имконият ҳаст ҳимоя кунанд ва кӯмаки тасаввур кунед устодоне ки дар факултети сохтмон ва меъморӣ дорем. Маълум аст ки тасаввур кунед аз як фан диссертация карда намешавад ё кори илмӣ карда намешавад. Вале чӣ ки бо забони русӣ мегӯям, на стыке, наука делается на стыке предметов и так далее. Ҳозир ҷавонои мо, маълимои ёши мо кӯшиш мекунанд ки имконият доранд ки фаъолияти шумо муваффақият бишавад. Мана фаъолияти шумо дар ин донишгоҳ ба фикри ман хато накунам, ба ҳамун қарибки ним аср омода истодааст. ҳамин хел нест? 45 сол саломат бошед. 45 сол ин бисёр муддати дароз аст. лекин чӣ ки набошад, дар даври донишҷӯӣ фикр мекардем ки даври донишҷӯӣ ин беохир аст, лекин охир шудааст. хеле зиндагиам ҳамин хел. фарз кардем шумо аз ман довталаб шудед. кадом мактабро интихоб мекардед? кадом ихтисосро интихоб мекардед? саволотон хеле мураккаб, лекин агар ман ҳаётама, ҳаёти студентима, ҳама роҳи интихоб кардагима пурсед, агар ман ягон қадра пушаймон нестам ки ҳамин чиза интихоб кардам. Агар такрор бошад, ман боз ҳамин роҳи интихоб кардагима боз интихоб мекунам. Саломат бошед устод. як савол дигар нисбатан ба ҳамун ҷавонони ҳозира, ҷавонони муосир чӣ мегуфтед? рӯз талабот нисбат ба таҳсил, нисбат ба гирифтани дониш баланд шуда истодааст ва мо хело донишҷӯи хуб дорем ки забона медонанд, мафкурашон васеъ. лекин афсус ки ино кам ҳастанд. ҳар гурӯҳ агар худатон муқоиса кунед, агар ҳар як гурӯҳ донишҷӯе ки ҳамин асид ки дил мехоҳад хондан, забона медонад, тасаввур конференсияҳо ба озмунҳо ба иштирок карда метавонад, бисёр ҳастанд. яъне мо бояд ки насли навраскати ҳозиракати фахр кунем. яке иноба кӯмак ҳастам. ман дар кор хар ба хонам сол то сол, рӯз то рӯз талабот дигар шуда истодааст. имкониятҳо ба man рисиданд. мана масалан пайдо шудани интернету воситаҳои техники электронии дигар ва ҳоказо бисёр масъалаҳои таҳсилро албатта сабук мекунад. нисбатан ба забондонӣ албатта шумо дуруст гуфтед, як забон кифоя нест. албатта якчанд чилик сарвари мамлакат, ҷаноб оли президенти мамлакат гуфтанд ки ғайр аз забони модарӣ бо камаш ду забони хориҷӣ дигар ҳар як ҷавон бояд ки аз худ кӯшиш кунад. саломат бошед. ин нисбатан ба фарзандони шумо ва саволи хел шумо мехостед, мана худатон гуфтед ки нисбат ба интихоби ихтисосу фаъолияти меҳнатии худатон 100% розӣ ҳастед ва аз нав ҳамон касбро интихоб мекардед. мехостед ки ҳамон оянда мумкин мо бехабар, лекин ё фарзанд ё набира ин касби шумо гиранд ки касби шумо фаъолияти шумо давом диҳанд. хеле машҳур гуфтани ҳастам ки чор писари ман донишгоҳи техникиятон дигаст. ҳамашон ҳар хел ихтисос аз энергетика сар карда то экономику, менеҷменту дигар тарифам шавад, ман гуфта метавонам ки
забона медонам, забони англиси медонам, забони русия медонам. Корошон истесолот катиям вобаста бошад, лекин ин ба доимигу ба наздик ҳастанд. ҳамкор шудаям ва ду писарам онҷа ба кор мекунанд. дар самти техника дар самти сохтмон ҳамашон наздиканд. Ташаккури зиёд устод. мо имрӯз аз вазъият истифода бурда ба шумо саломатӣ, хушбахтӣ, муваффақиятҳои калон, илоҳи оянда 50-сола, 55-солаи фаъолияти шуморо дар инҷо қайд кунем ва бо суҳбатҳои шумо бори дигар дар як миз вохӯрда бо маълумотҳои дигаре ки шумо дар дилатон мубоввад доред, бисёр доред, албатта дар болои он ба мо шумо мегӯед. Доруталабони муҳтарам, имрӯз меҳмони мо устоди собиқадори донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимӣ ҳамсӯҳбат шудем ва чизе ки шумо гӯш кардед дар қатори дигар ихтисосҳои донишгоҳ ихтисоси геодезияи муҳандисӣ номдошт дорад. мо шуморо дар интихоби ин ихтисос ба донишгоҳи худ таклиф мекунем. Ташаккури зиёд.